Салом, бинандагони арҷманд. Имрӯз душанбе, 8 декабр аст ва ин барномаи хабарию таҳлили Ахбори Озодӣ. Ин нашр бо заҳмати хабарнигорони мо дар Тоҷикистон ва Прага омода шудааст. Ҳоло нахуст бо мавзӯъҳои асосии барнома шинос шавед. Фоҷиа дар як хонаводаи Исфара: падару модар ва духтари 4-солаи ин оила заҳролуд шуда ҷон доданд. Се узви дигари хонавода дар бемористон ҳастанд. Дар Кӯлоб як ҷавонеро, ки ба як бемории ҷиддӣ гирифтор аст, ба артиш бурданд. Талошҳои падараш барои баргардонидани ӯ натиҷае надодааст. Мақсад, касал мегираш, уҷада дар як шав мегираш, мумкин ҳеҷ кас набоша, ира ёрдам кунанд дар кор. Доналд Трамп мегӯяд, раис ҷумҳури Украина Владимир Зеленский барои имзои тарҳи сулҳи Вашингтон омода нест, чун бо он шинос нашудааст. Дар ноҳияи Исфараи воқеъ дар шимоли Тоҷикистон зоҳиран ғизои заҳролуд сабаби марги се узви як хонавода шудааст. Дар байни ҳалокшудаҳо падару модар ва як тифли 4-солаи хонавода аст. Се узви дигари ин оила дар шифохона таҳти назорати табибон мебошанд. Ҳамкорам Фарзон Муҳаммадӣ иттилооти то кунун ба даст овардаашро гузориш медиҳад. Фоҷиа дар хонаводаи Искандар Маликӣ, корманди пешини ҳукумати шаҳри Исфара, ва ҳамсару духтараш шоми 7 декабр рух додааст. Наздиконаш мегӯянд, баъд аз хӯрдани ғизои шом аҳволи аъзои оила бад шудааст ва се нафар то омадани пизишкон ҷон доданд. Сабаби расмии марги ин афрод ҳанӯз маълум нест. Баъзе аз наздикони хонавода тахмин мекунанд, ки эҳтимол хӯриш ва ё саладе, ки истеъмол кардаанд, сабаби заҳролуд шудани онҳо бошад. Модар ва ду фарзанди дигари хонавода дар бемористон ҳастанд ва зери назорати пизишкон қарор доранд. Як манбаи огоҳ аз ҳодиса ба Радиои Озодӣ гуфт, ки ҷасади Искандар Маликӣ, ҳамсараш Муаттархон ва духтари 4-солаашон дар сардхонаи шаҳри Исфара қарор дорад ва сабаби марги онҳо таҳқиқ карда мешавад. Аксар фарзандони оила ноболиғ буда, хурдтаринашон ҳамагӣ 3 моҳа будааст. Тайибиддин Муҳаммадов, сартабиби бемористони марказии Исфара, рӯзи 8 декабр ба Радиои Озодӣ гуфт, мутахассисон аз маркази вилояти Суғд омада, сабаби фавтро таҳқиқ мекунанд. Ӯ афзуд, як фарзанди Искандар Маликӣ дар шӯъбаи эҳё қарор дорад. Вазъи кӯдаки 3 моҳа ва модари Маликӣ хуб аст. Як фарзанди дигарашон шаби ҳодиса ҳамроҳи хонавода набудааст. Агарчи ҳоло хулосаи ниҳоии табибон дар бораи марги се узви як хонавода маълум нест, аммо дар гузашта мавриди заҳролудшавӣ аз консерваҳои худсохт ва марги чанд узви як хонавода мушоҳида шудааст. Бори аввал нест, ки аъзои хонаводаҳо дар Тоҷикистон аз заҳролудшавӣ аз консерваҳои худсохт мефавтанд. Соли 2022 дар ноҳияи Ҷаббор Расулов модару духтаре фавтиданд. Соли 2019 дар Кӯлоб ғизои олуда як хоҳару бародарро кушт. Фарзон Муҳаммадӣ, Радиои Озодӣ, шаҳри Хуҷанд. Вазорати дифои Тоҷикистон дар охирин рӯзи моҳи ноябри имсол аз 100% иҷро шудани нақшаи даъвати тирамоҳии ҷавонон ба хидмати ҳарбӣ хабар дод. Вале ин мавсим низ аз шикоятҳои сокинон дар бораи облава ва ё ҷалби ғайриқонунӣ ба артиш орӣ набуд. Як хонавода дар Кӯлоб мегӯяд, ҳафтаҳо боз барои аз хидмати ҳарбӣ озод кардани писари бемораш талош дорад, аммо ба ҳарфаш касе гӯш намедиҳад. Падари сарбоз дар суҳбат бо ҳамкорам Маҳмудҷон Раҳматзода гуфт, аз он метарсад, ки писари бемораш ба худ ё касе осеб мерасонад. Исо Исозода сарбози қисми ҳарбӣ дар шаҳри Кӯлоб аст. Ӯро як моҳ пеш аз комиссариати ҳарбии ноҳияи Восеъ ба ин ҷо овардаанд. Падари Исо Исозода мегӯяд, писараш бемор аст. Дар наворҳо дида мешавад, ки Исо ба замин меафтад ва аз бемории сар ё эпилепсия ранҷ мекашад. Падари Исо Садриддин Муродов мегӯяд, агар писарашро чанд нафар аз дасту пояш надорад, ба худаш осеб мерасонад. Ҳоло Муродов ба додситони ҳарбии гарнизони Кӯлоб шикоят бурдааст. Ман арза дорам дар прокуратура. Ягон мақомот, ягон чи, ҳечи чора надидестанд. Рӯз то рӯз вазнин шидестай бачаи ман, рӯз то рӯз давление ш то 180 хестестай. Пасои сар мега, чанд борҳо кам касал дар Кӯлоб қапида шуда. Ҳамиҷа мумкин ки як шаш ҳафт бор қапида бошад. Уҷа командиро чун дар пеши чишмшон шидестай. Беморие, ки Исоро аз по меафтонад, 2 сол пеш дар ӯ пайдо шудааст. Хонаводааш мегӯяд, ки писарашон доим зери назари табибон буд, аммо ӯ ҳамчун бемор дар ягон бемористон сабти ном нашудааст. Ҳамин чиз боиси ба хидмати ҳарбӣ рафтани писараш шудааст. Табобат гирифтагӣ, табобат ҳаст, фақат ба қайд гирифтагӣ нест. Мо ира муолиҷа мекунем, мо худмон розӣ набудем ки дар духтур хов кунад, ба хотире ки мақсад касал мегираш, уҷада дар як шав мегираш, мумкин ҳеҷ кас набошад, ира ёрдам кунанд дар кор. Ира чандин боро касало бисёр гирифтагиша, ҳатто наби нав бурдумаш, мега ки агар ира ки хов куним, агарам худат қатиш бошӣ. Хонаводаи Исозода барои сиҳат шудани ӯ аз чанд намуд табобат кор гирифтаанд. Табобати духтуриам кардемаш, наи хонагиам кардемаш, дуош хондемаш, духтуриам кардагишем, чиш кардемаш, хонагиам кардемаш, дуош хондем. Инами камтар фикр куна, зиқ шава, му касалаш мегираш. Хонаводаи Исозода гуфтанд, ки онҳо зидди хидмат кардани писарашон нестанд, вале аввал ӯ бояд табобат шавад. Аз 17 ноябр то ҳол додситон ҳам ба аризаашон посух надодааст. Фирӯз Раҷабзода, додситони ҳарбии гарнизони Кӯлоб, ба суолҳои мо посух надод. Дақиқ нест, ки дар ин муддат додситони ҳарбӣ аризаи Муродовро баррасӣ кардааст ё на. Масъулони қисми ҳарбӣ низ нахостанд дар бораи вазъи ин сарбоз чизе гӯянд. Баҳодур Абдулҳақзода, муовини сардори қисми ҳарбӣ, дар як тамоси кӯтоҳ гуфт, ки аз табибон бояд пурсид. Аммо хонаводаи Исозода бо пешниҳоди наворҳои бемории писарашон талош доранд ӯро муваққатан аз хидмати ҳарбӣ озод кунанд. Онҳо мехоҳанд як ҳайати тиббӣ Исоро муоина намояд. Зимнан дар санади табиб дар бораи бемории Исо Исозода, агар воқеӣ бошад, возеҳ навишта шудааст, ки мағзи ҷавон бемор дорад ва эҳтимоли ҳар сари чанд хуруҷ кардани бемориву ба ҳолати эпилепсия афтодани ӯ вуҷуд дорад. Дар Тоҷикистон дар гузашта мавридҳои ба артиш бурдани ҷавонони бемор сабт шудааст, ки гоҳо бо марги онҳо ҳам анҷомидааст. Президенти Амрико Доналд Трамп хабар дод, ки раис ҷумҳури Украина Владимир Зеленский барои имзои тарҳи сулҳи Вашингтон омода нест, чун ба гуфтааш ҳатто бо он шинос нашудааст. Маълум нест, ки сухан дар бораи тарҳи қаблӣ меравад ё нусхаи нав таҳия шудааст. Доналд Трамп рӯзи 7 декабр гуфт: бояд бигӯям, ки ман каме ноумед ҳастам, ки президент Зеленский то ҳол ба пешниҳоди мо шинос нашудааст, ҳадди ақал давоми чанд соати охир. Ин тарҳ ба атрофиёни ӯ писанд шуд, вале ба худи ӯ не, гуфт Трамп. Ба гуфтаи раисҷумҳури Амрико, Москав мехоҳад тамоми Украинаро дошта бошад, аммо ба шартҳои сулҳ розӣ аст. Доналд Трамп гуфт: то ҷое медонам, Русия розӣ аст, аммо мутмаин нестам, ки Зеленский аз ин тарҳ қаноатманд бошад. Рӯзи 6 декабр Владимир Зеленский аз суҳбати тӯлонӣ ва пурмазмун бо Стив Витков, фиристодаи вижаи президенти Амрико, ва Ҷаред Кушнер, домоди Доналд Трамп, хабар дод. Зеленский гуфт, ду тараф дар бораи нуктаҳои асосие, ки метавонад поёни ин ҷанги хунинро кафолат диҳад, гап заданд. Чанде пеш тарҳи 28 бандии Амрико дар бораи сулҳ ба расонаҳо роҳ ёфт ва нигаронии Украина ва мақомоти Аврупоро барангехт, чун ба қавли онҳо тан додан ба бисёре аз талабҳои Русия аст. Дертар расонаҳо гузориш доданд, ки теъдоди бандҳо то 19 адад поин оварда шуд, вале баҳс дар мавриди вогузории сарзаминҳо барои Украина ҳамоно мавзӯи бисёр печида ба шумор меравад. Як таҳқиқи тозаи гурӯҳе аз табибону донишмандон нишон додааст, ки издивоҷҳои хешу таборӣ дар Тоҷикистон агарчи камтар шудааст, вале ҳанӯз ҳам нигаронкунанда боқӣ мемонад. Муаллифони мақолаи «Никоҳи хешу таборӣ яке аз омилҳои маъюбшавии кӯдакон дар Тоҷикистон» гуфтанд, ки барои монеъ шудан ба ин гуна издивоҷҳо бо паёмадҳои нохушоянд бояд чораҳои бештар андешид. Ҳамкорам Тоҳири Сафар пажӯҳишҳои тоза дар бораи ин масъаларо омӯхт ва қабл аз барнома аз ӯ ҷузъиёти таҳқиқро пурсидам. Бале, Шаъло, мақолаи илмӣ дар шумораи тозаи маҷаллаи тиббии Авҷи Зуҳал, нашрияи Донишгоҳи тиббии Тоҷикистон, ба нашр расидааст. Муаллифи он Майрам Ёдгорова, мудири кафедраи тибби оилавӣ, ва гурӯҳе аз ҳамкоронаш ҳастанд. Онҳо дар ҷараёни таҳқиқи 109 кӯдак ва наврасони аз 1 то 18 сола аз 24 оилаи таркиб ёфта аз хеши наздик маълум карданд, ки аксарияти он кӯдакону наврасон ягон навъи беморӣ доранд ва ё маъюб ҳастанд. Дар пажӯҳиш омадааст, дар байни таҳқиқшудагон дар 61 нафар ё 56% фишори шарёнӣ ва дар 29 нафар нуқсони дил ёфтанд. Дар миёни онҳо 2 нафар ҳам бо синдроми бисёр нодири Сакел ба дунё омадаанд, ки табибон онро ба ибораи дигар паканаи паррандасар меноманд, чун қиёфаи тифл ба парранда шабеҳ аст ва аз назари ақлонӣ ҳам кам рушд мекунад. Ба гуфтаи муаллифон, онҳо таърихи бемории ҳамаи кӯдаконро бо тамоми ҷузъиёташ баррасӣ карданд ва дарёфтанд, ки косахона ва майнаи бисёре аз онҳо ҳангоми таваллуд осеб диданд ва масалан 98 нафари онҳо бо фишори дохили косахонаи сар ба дунё омаданд. Қариб нисфи аз ин бачаҳо ё 48 нафар бо ақибмонии инкишофи асабии рӯҳӣ ва нутқ таваллуд шуданд. Волидони ҳамаи ин бачаҳои 24 оила хешовандони бисёр наздик, аз ҷумла писархола, духтархола, писарамак ва духтарамак буданд. Тоҷикистон соли 2016 никоҳҳои хешу табориро манъ кард, чун таваллуди кӯдакони маълул зиёд шуд. Аз ҳамкорам ҳамчунин пурсидам, ки оё қарори мазкур ин гуна издивоҷҳоро кам кардааст? Вале Шаҳло, бо вуҷуди собит шудани оқибатҳои манфии издивоҷҳои афроди ҳамхун ва бахусус хешовандони наздик ва монеъ шудан ба ин гуна издивоҷҳо, дар Тоҷикистон хостгории духтари холаву аммаву тағо дар кишвар кам нашудааст. Таҳқиқоти ҷомеашиносон нишон додааст, ки омилҳои иҷтимоӣ ва иқтисодӣ ва боварҳои қадима сабаби ҳамчунон ба суроғи хешу табор рафтани бахусус волидони ҷавонон мешавад. Бекории фарогир, сахтиҳои рӯзгор ва муҳоҷирати кории ҷавонон ва издивоҷи онҳо дар кишвари мизбон сабаб мешавад оилаҳои хешованди тоҷик бо маслиҳат фарзандони худро маҷбур ба ақди никоҳ бо ҳамдигар кунанд. Сабаби дигар ҳам ба гуфтаи ҷомеашиносон арзонтар афтодани маросими ҷашни арӯсӣ ва зиёд талаб накардани ҷиҳозу қалин аст, ки хешовандони камбизоатро маҷбур мекунад аз ҳисоби писару духтари хола оила бисозанд. Ва суоли дигари ман ин буд, ки пажӯҳишҳо дар бораи омилҳои дигари ин издивоҷҳои хешу таборӣ чӣ нишон доданд? Беҳрӯ Насурова, ҷомеашиноси тоҷик, дар як мақолаи таҳти унвони масъалаи никоҳи хешу таборӣ дар ҷомеаи муосири Тоҷикистон гуфтааст, ки агарчи ин гуна никоҳҳо рӯ ба коҳиш доранд, аммо ҳанӯз ҳам дида мешаванд. Ӯ сабабҳои ҷой доштани никоҳи хешу табориро чунин баршумурдааст: ҳифзи моликият дар доираи хешу табор ва авлод, бегона накардани духтари зебо ё писари кордон, анъанаи авлод ё маҳал ё вайрон накардани хун ё генҳо, махсусан дар байни онҳое ки худро эшонзода ё авлоди махсус медонанд. Муаллифони пажӯҳишҳо дар бораи оила, ки мо баррасӣ кардем, эътироф карданд, ки бо вуҷуди ташвиқот ва тарғиботи зиёди мақомот дар бораи зиёни издивоҷҳои хешу таборӣ дар Тоҷикистон, зоҳиран мардум аз ин расм дасткашиданӣ нестанд. Ба унвони мисол, як назарсанҷӣ дар миёни муаллимон ва шогирдони онҳо дар мактабҳои Ёвон нишон додааст, ки бештар аз 18% онҳо аз ҷумла никоҳ бо хешовандони наздикро як омили пойдор мондани оила донистанд. Ин гуна ақида дар байни 25% падару модарони онҳо вуҷуд доштааст. Назар ба ақидае, ки мақомоти Тоҷикистон тақрибан 10 сол аз сай доранд камтару камтар шавад. Ҳамкорам Тоҳири Сафар буд, ки дар бораи пажӯҳиши тозае аз издивоҷҳои хешу таборӣ ба дунё омадани кӯдакони дорои имконияташон маҳдуд суҳбат мекард. Ва як хабар: Вазорати корҳои дохилии Тоҷикистон сӯхторро дар чанд мағозаи канори бозори Корвон дар Душанберо шарҳ дод. Ҳодиса рӯзи 6 декабр рух дод ва чанд соҳибкор зарар дидааст. Дар хабарномаи вазорат омадааст, сӯхтор соати 8 субҳ сар зада, соати 10:30 хомӯш карда шуд. Мақомот мегӯянд, то расидани сӯхтор нишонҳо оташ мағозаҳои қолин, кӯрпа ва кошонаи ҳуснро дар масоҳати 180 метри мураббаъ фаро гирифта, хавфи паҳншавии оташ ба дигар мағозаҳои дигар ба миён омада буд. Мақомот дар бораи ҳаҷми зарар ва сабаби сӯхтор чизе нагуфтанд. Дар хабарномаи Вазорати корҳои дохилӣ танҳо ишора шудааст, ки ҳодиса таҳқиқ мешавад. Бинандагони арҷманд, барнома дар ҳамин ҷо ба поён мерасад. Сипос барои ҳамроҳиятон. Хабару гузоришҳо аз ин бештарро метавонед дар сомонаи озодӣ.орг пайдо намоед ва инчунин саҳифаҳои мо дар шабакаҳои иҷтимоӣ Инстаграм, Телеграм ва Тиктоку Фейсбук дар ихтиёри шумо аст. Худо нигаҳбон.